Жонои ман бай. Ассалому алайкум, подписчикои Авто Дубай ТЖ. Тамошо кунед. Дар охир барои шумо мошинчаи дар интизори шумо чӣ хеле ки ҳар рӯз мепурсед. Toyota Corolla Say эскачаи тозаак ёфтам. Солаш 2013 будааст. Мотор 1.8 дуал мешад, сед мокри асфалт. ҳолаташ беҳтарин аст бардаро. Танировкош 5 моҳи дигар ҳуҷҷатош камтар будааст бардаро. Нархаш бошад 135 та гуфта истодам. Барои шумо 129000 сом барозӣ кардам. Бисёр не камтараки дигар муомила дорад. Метавонед биёед аз наздик тамошо кунед. Мошинча утилизатсия ҳам дорад. Ягон камбудӣ надорад. Се табинед чахшу мокри асфалт. Ҳамин рӯзо бисёр мепурсанд бардаро. Corolla Say SK гуфта. Рост дигар бисёр камчин аст. Чӣ хеле аст ки салонро тамошо мекунем. Чанд та мондем 50 буд. Ана SK. Салончо SK сиёҳ мешавад бардаро. Дидед? Чӣ хеле хушроҳак аст. Нақ пана будааст неки мошинаш бардаро. Гуфтам камтар қимат мегӯем, неки мошина састиян шидидам. Яку баъзор арзан аст. Нигоҳ кунед дохи бардаро. Эша састиян нест. Нақ пана мошинча. Винкода мезанед, мебинед 2013. Салончошо нигоҳ кунед чӣ хеле хушроҳак аст. Хеле соатчадор мешавад. Коробка автомат албатта ки пробегоша мебинед. Заводид мекунем. Ана мошинчаи заводид кардем. Мультирул, рулош пол кругли мешавад. Пробегаш ҳам бисёр не родной пробегаш 165000 километр будаст. На круиз контролам дорад. Беҳади ба тоза бардаро. Бешуқӣ. Касе Corolla гир бошад, марҳамат биёд аз наздик тамошо кунед, бад гап занем. Беҳад мошинчаш хушроҳак, нархаш ҳам арзанда аст. Боз муомила дорад гуфта истодам. Чӣ хеле аст бардарҷонои ман? Марҳамат. Срочни аст арзан. Ҷонои ман бай. Тамошо кунед. Боз ятаи дигар BMW F10 рестайлинг соли 2014 будааст. Америка. Танировка ҳуҷҷатош камтар мондаги аст мегӯянд. Мотор 2.8 твин турбо аст. ҳолаташ хушроҳак аст бардаро. Нигоҳ кунед. нархаша 125000 сом мегӯянд. Боз муомила ҳам доштааст камтар дигар. дискачош хушрӯ балонош нав. Вақти бошам нигоҳ кунед 2014 чӣ ки стопои дорест иштаст, фарои дорест. Салон тамошо мекунем. Нате шишачаш набудааст чи? Хамдиш нате шишаи даронш медонед бардаро. Клеш мекардиам доштиам бардаро. Гуфтам ку клеш мекардиам. Хуб, салон тамошо кунед бардаро. Салон тамошо мекунем. Тамошо кунед бардаро. Салони светли, ҳолати салоншаш хушроҳак аст. Кожни салон. Хуб, сиденье лифт, памят сидений. Ана автостоп доштааст, режим надорад. Ҳолати салончош монитори майда будааст. Америка пробег 337000 километр. Марҳамат бардаро. муомила боз дорад. Мошина ҳолатиша хатои нигоҳ карда истодед бардаро. Срочни фурӯхта мешавад бардаро. Чӣ хеле аст бардарҷонои ман? Марҳамат. Срочни аст 125 боз хушрӯ муомила дорад. Биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, махлуқ кунед, арзон кунед, гиред. Фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед. Ташаккури зиёд ба матон бардаро. Офтоба гиред шуд. Хеле тамошо кунед ҷабор. Диска балончош неки худаш безебдаги аст. Ба дӯстон ҳатман равон кунед бардаро. бардарои ман марҳамат тамошо кунед на дӯстдорони Toyota Land Cruiser Prado. Бай. Ана мошинчаи мо бардарҷонои ман дизелиш будааст. Мотор 4 силиндра мешавад, 2.7 мешавад ё 2.8 мешавад. Неки бардаро хушрӯ мекашаду 4 силиндраи бензин баринде. Мошин бардарои Европа 147000 сомон нарх гуфта истодан. Срочна боз муомила доштааст. Метавонед биёед аз наздик хушрӯ тамошо кунед. Кузуфош тоза, ягон ҷош ягон майда кор надорад. Чӣ хеле ки дар навор мебинед. 4 балони хуб дорад, 4 дискаи фасон. 4 мотори D4D кати бардаро 4 веди аст мошин. ду қатора бад Европа ду қатора мешаванд, Дубайко се қатора бардарҷон. Ахи бошам нигоҳ кунед. Toyota Land Cruiser. Чӣ дорад? Задни камера, парктроник дорад. Салонро тамошо мекунем. ҳолати салон, кожни салон, нигоҳ кунед чӣ хеле хушроҳак салончош бардаро. Кожни салон даст ки мебелни салон. Ана сиденьёш лифт лимитед будааст комплектатсияш бардаро. Абагрев сидени инҷа дорад. Салончош на хушроҳак тамошо кунед бардаро. Ана боз чӣ дорад нигоҳ мекунем ҳозир. Пробегаш 207000 километр пробег дорад. Марҳамат мебелни рул, мультирул. Чӣ дар кор будем? Круиз контрол. Чӣ хеле аст бардарҷоно? Срочни фурӯхта мешавад. Арзанда аст ё не? 147000 сом. Фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед. Ба канали мо обуна шед. Ташаккури зиёд ба ҳаматон.